салом алейкум дӯстони азиз, ҳамаги хуб ҳастед? духтаракҳои хушрӯ, медонед чӣ тон ёфтам? Соатҳои оригинали алсалаҳ бидаи духтаракҳо, то англисия мехонем, шаврӯз мешавад. Оригинал бо нархи 700-800 сомон дар фурӯш аст дар тамоми дунё. Ҳатто баъзе ҷода ба доллар харид, $100 мехарид, лекин ҳоз як бародар овардагиян бо нархи 200 сомон, яъне бо нархи базарар. касе ки наздикошон дар ҳаҷи фарзия мехоҳад дар наздики худаш туфати аз Арабистон, яъне ягон чи туфа оварда наметона, мужискои соатҳои ҳастай наличида нархи грандиозни бадай. Агар суроға дар кор боша, рақамҳои фурӯшанда менависен. Агар дастафка дар корам боша, дар WhatsApp шон менависен. Нархи бомба 200 сомон ай бовар мекунед, то $100 гуфтем, чунон ки мефурӯшанд. Дар инҷа нархҳои шоки бадай. Як дунё намуд дора, ҳама намудош хушрӯай. На, барои бачаҳо, барои додаро беҳад хушрӯ. 200 сомон нархи грандиозни бадай да духтарако нигоҳ кунед. Мана немқа намудай, агар дастафка хоҳед, дастафка, агар аз наздик дидан хоҳем, бо суроғара чон мепурсем, мефаҳмонам шумо да. Нархи бомба алсалаҳ бидай 200 сомонӣ.